меҳризиёд ба санъати рассомӣ рухшонаро водор сохт ки ин касбро пеша кунад. айни ҳол рухшона қодирова нозукиҳои ҳунари рассомиро дар коллеҷи санъати шаҳри хуҷанд ба номи Содирхони Ҳофиз омӯхта истодааст. ӯ аз хурдсолӣ ба ин касб шавқу ҳаваси беандоза дошт. вай мегӯяд, дар оянда баъди хатми коллеҷ мехоҳад таҳсили худро дар донишгоҳ идома диҳад. мақсади ман оянда рассоми бузург шудам. ният доштам, аз хурдсолиям ба расмкашӣ шавқу рағбати зиёд доштам. дар мактаб низ дарсҳои иловагӣ ва рафта дар выставкаҳо баромад кардагӣ. 25 сол мешавад ки дар коллеҷи санъати шаҳри хуҷанд ба номи Содирхони Ҳофиз шӯъбаи санъати тасвирӣ фаъолият мебарад. устодони шӯъба ба донишҷӯён тамоми нозукиҳои санъати тасвириро меомӯзонанд. дар шӯъба инчунин гурӯҳи наққошӣ, мусаввирии дастгоҳӣ, азимии ороишӣ, театри ороишӣ, коркарди бадеии чӯб, кандакорӣ ва ҳайкалтарошӣ амал мекунад. гурӯҳҳои санъати дастгоҳӣ, мусаввири дастгоҳӣ ки бевосита инҳо дар иҷрои портретсозӣ ё ин ки манзаранависӣ ва асарҳои бадеӣ шуғл меварзанд. гурӯҳе ки мо дорем дизайнер ороишгар, инҳо дар ороиши биноҳо ё ин ки дар забони санъат интерьер мегӯянд, ороиш кардани интерьерҳо ҳиссагузорӣ мекунанд баъд аз хатм. ё ин ки гурӯҳи наққошӣ дорем ки инҳо ҳам бевосита оянда барои орою зебо намудани биноҳои нақшунигорҳои миллӣ истифода мебаранд. ба ғайр аз ин дар шӯъба гурӯҳи рассоми театр вуҷуд дорад ки оянда онҳо метавонанд дар театрҳои вилоят ҷумҳурӣ кор кунанд ё ин ки дар киностудияҳои филмофарӣ рассом шуда кор кунанд. боз мо гурӯҳи ҳайкалтарошӣ дорем ки бо ҳайкалҳои ё пайкараҳои қаҳрамонҳои тоҷик эҷод кунанд. боз як гурӯҳе дорем ки гурӯҳи кандакорӣ, ин миллӣ буда барои ин санъат дар чӯб ё дар гаҷ истифода бурда мешавад. ҳамин дар муддати 4 соли таҳсил аз ин ҳунар ҳам низ огоҳӣ меёбанд ва эҷодкор мешаванд. барои ҳосил намудани малакаи хуби расмкашӣ ба шогирдон, тарзу усули кор бо мӯи қалам ва хома омӯзонида мешавад. ин навъи кор устувории дастонро тақозо мекунад. шахс барои рассоми хуб шудан бояд пеш аз ҳама шавқу ҳавас ва маҳорат дошта бошад. донишҷӯёни коллеҷ дар намоишгоҳҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ ширкат намуда маҳсули меҳнати худро пешкаш мекунад. ба ҳамин санъат завқу шавқ доранд, ҳаминҳо дохил мешаванд. хай дар муддати 4 соли таҳсил аз тамоми нозикҳои санъат, қонунҳош шинос мешаванд. боварӣ дорам ки дар муддати хатмкунандаҳои мо дар ороишу ва зебо намудани ватани худ бевосита иштирок доранд. инҳо аъзояҳо монданиҳошон нест. ман гумон дорам ки оянда инҳо ҳам яке аз рассомҳои шинохтии тоҷик мешаванд. ҳайкалтарошӣ, кандакорӣ, мусаввирии дастгоҳӣ, азимии ороишӣ ва амсоли инҳо ба санъати тасвирӣ дохил мешавад. тамоми нақшу нигори кандакорӣ ва ҳайкалтарошӣ аввал бо қалам кашида шуда, баъд ороиш дода мешавад. ҳамчунин донишҷӯёни коллеҷи санъат барои кори илмии худ мусаввараҳоро омода месозанд. тамоми маҳсули меҳнати донишҷӯён дар галереяи худи коллеҷ нигоҳ дошта шудааст. баъди хатми коллеҷ донишҷӯён метавонанд ҳамчун омӯзгор ё ин ки дар ҷодаи рассомӣ кору фаъолият баранд. гузошти Ганҷина Олимова, Наимҷон Аюбов барои барномаи итлоотии Хабар.